Салом алейкум. Ва алейкум салом. Хта муаррифӣ кӯ. Макс намудааст. Хуш омадӣ ба офиси мо, офиси майдони Battle Go. Ба мақсади батл омадагӣ медонам. Хуш омадӣ. Медидам мушоирота дидагиам дар бораи таланти батлерӣ дар соли 2017 шиносам лига батл. Мақсад дар ҳамин соҳа зада куфтестен, соҳиби чишидестен. Мақсад ягон одами конкретне ҳастай ки мисол катиш батл кардан хоҳӣ ё ки хеле ки Мақсад чихел чанд қа батл накардам дар ҳамин инстаграм бисёр гуфтам ки биё батл биро, гуфтам видео батл биро, негуфтам. Там батл рӯ ба рӯ биро. Гап нест бародаро, ина омадем офиси ҳам якай лунҷван. Визити Маҳмад ака. Аслан хай мегем батл кати MC шури кунем. Агар ҳам бародар дар батл фора, агар маро гуфт гапо заставид надорум ки батл кунам. Желание батл кардан дошта боша. Марҳамат брат, биёй на MC шури батл кунем. Агар ке желание надошта боша, ами ай таваллуди 96 то ами 98, 99 хеле одамое ки ба болиғ расидагиам ку аваё биёянд визифа қабул кунанд. Ход даже хай ай рейтинг 5 боша хубтар аю, не ки агар ҳамин одам ки ахирш уверина медонад ки метавонад бура батл карда ягон чизи хушрӯ нишон дода, марҳамат биёй навичокам боша, ам бита қабидатона гуфти гапи як аст. Марҳамат визиф қабул ай батл мекунем. раҳмат. Ячира туғрӣ қайд кардӣ ки мисол якумш ба балоғат расидагию, дуюмш солҳои таваллуде ки мисол 1 сол 2 сол ё айхидат калон боша ё 1 сол 2 сол айхид майда боша ё чени хидада лимит 4 сол плюс минус 1 мақсад ки мисол айхидат калонтарорам вай накардӣ, рейтинг меги плюс 5. мисол ози ҳастай реперое ки мисол ҳамсолои ману рейтингшон 5 ай сини солда мақсад вобаста ба ҳамин ҳурмату ба ҳамин вай раҳмат. ҳама бачаҳое ки желание батл дорен, кадоме Макс 98 мешноса, чемпиони мушоираи рептиҷи чандумда шашумда. хулоса MC Шурик агар мисол хоҳиши батл дошта бошӣ, биё визифи бародара қабул кунӣ, ки агар MC Шурик визифта қабул накуна, мо дигар ҳамун касе ки хоҳиши батл дора ӯ баъд гуфти ҳамун гапо ки медона батл чиай, реп чиай, минус чиай, мебинем ба як хулоса мебироем, маъқулу чӣ қабул мекунем, батлта кӯшиш мекунем ки мақсад ду батли мо марда ҳастай, и Оазис кати эмигрант, 0 грамм кати Марио. Батли шуморо кӯшиш мекунем моҳи апрелда рӯзи батли Лилвестер раллигда туғрӣ кунем. ҳамин ду батл дар як рӯз. Гап нест ака, агар то вақта гуфти гапо ягонта хеле меган ку дили гирдадор пайдо нашед, хеле бия визифа қабул куна, бия иҷа ягон ҷои тарсиданаш нест гуфти гапо. Просто батлай шоу нишон метӣ мезани мери тамом. Маҳорат плюс просто агар ту желание батл кардан дошта бошӣ, агар як ҷада боя ход агар то вақта насава батл, Оазис агар эмигранта бира, анам Оазис кати ман мумкин батл кунам. Оазис агар видеоро дидаста бошӣ, мақсад уже дуюм батл тайёрай. Агар желание кунӣ, агар бубри эмигранта, ту уже дуюм одами ки катид батл кардан мехоҳад. Макс 98. واقعا ҳама каса сарбаланд боше, бародарои ғариб зинда бошен. ҳамин шумо ҳасте ки меояй кор монда моро тамошо мекунед, мо ҳам ба рӯи хотири шумо меоминем инҷа майдони батлда батл мекунем. раҳмат. ҳарчи худат гуфтӣ, бисёр дар комментҳо хоҳиш мекунанд ки дар охири видео як респект ғарибода битан. респект ҳамаи ғарибода зинда боше бародаро, дар ки ҷое боше набоше дар паноҳи Аллоҳ боше. саломат бошӣ.